дар олами футбол нобиғаҳо зиёданд ва мо вобаста ба шавқу хоҳишамон аз миёни онҳо якеро мухлисӣ мекунему мехоҳем дар борааш маълумоти бештар дошта бошем. ин навбат барои мухлисону ҳаводорони бозингари мисрии дастаи ливерпули Англия Муҳаммад Салоҳ ҳарф хоҳем зад. пас агар шумо мухлиси Салоҳ ҳастед, ин навъро то охир тамошо кунед ва дар бораи ин футболбоз фактҳои ношунидаро шунавед. рафтем. Муҳаммад Салоҳ дар деҳаи хурдакаке бо номи Нагрик таваллуд шудааст. аз сабабе ки дар деҳаи Салоҳ тӯб барои футбол пайдо намегардид, Салоҳ бо дӯстонаш якчанд ҷуроб ё ба истилоҳ наскиро дарун ба дарун намуда тӯб месохтанд ва футбол бозӣ мекарданд. набудани тӯб завқи ӯро накушт ва ӯ ҳунари худро доим сайқал медод. шояд ҳамин буд ки дар синни 14-солагӣ ҳунари Муҳаммад Салоҳ бо намояндаи дастаи футболи Erabi Contractors писанд омад ва Салоҳро ба даста даъват намуд ки баъдан корномаи худро аз ин даста оғоз кард. дар синни 19-солагӣ Салоҳ бо бозигузории хубаш шомили мунтахаби Миср гардида тавонист маҳорати худро дар дастаи мунтахаб низ бисанҷад. мисриҳо мегӯянд дар кишвари онҳо ду мӯъҷиза аст. агар яктояш пирамидаҳо бошанд, дуввуминаш ин Салоҳ аст. чаро чунин мегӯянд? Салоҳ дар шароити душвори зиндагӣ ба воя расидааст. шояд ҳамин аст ки ӯ як қисми даромади худро дар корҳои хайр сарф мекунад. вобаста ба корҳои иҷронамудаи Салоҳ қариб дар тамоми расонаҳо маълумотҳо интишор шудаанд. масалан сохтани мактаб, майдони варзишӣ, беморхона бо тамоми лавозимоташ барои табобати сокинон, кӯмак барои навхонадорон ва саҳм гузоштан барои барқарор намудани қурби миллиашон корҳои анҷомдодаи Салоҳ мебошад. ин танҳо корҳои хайре ки расонаӣ шудааст. агар ба хонаи шумо дӯст дарояду амволи шуморо ба яғмо барад ва ӯро дастгир кунанд, он гоҳ чӣ кор мекунед? Салоҳро бинед бо дӯст чӣ кор кард. моҳи декабри соли 2017 хонаи волидони Салоҳро дӯст ғорат кард, вале пас аз кофтуковҳо дар муддати 2 рӯз ӯро пайдо намуданд. вале Салоҳ аз падараш хоҳиш намуд ки гуноҳи ӯро бахшад. дар ивази амали ғоратгар бошад, Салоҳ амали ҷавонмардона нишон дода ба ӯ барои беҳтар намудани шароити зиндагиаш маблағ доду таъкид кард дубора ин амалашро такрор накунад. ҳамчунин ба ӯ ваъда дод ки барои пайдо намудани кори мувофиқ кӯмак хоҳад кард. дар бештари мавридҳо рӯзноманигорон ва мухлисон аз Салоҳ дар бораи тарзи истиқболи голҳояш пурсон мешаванд ва чуноне ки худи ӯ мегӯяд ҷавоб додан бароям осон аст. чуноне мо медонем баъд аз гол задан Салоҳ дастҳои худро ба боло мебардорад ва тавре худи ӯ мегӯяд ман аз худои худ шукргузорӣ мекунам. дар миёни тездавтарин футболбозони сайёра Муҳаммад Салоҳ мавқеи хоса дорад. таҳқиқгарон исбот намуданд ки ӯ дар 7 сония 70 метр медавад. мо борҳо шоҳиди он шудаем ки Салоҳ ҳангоми тӯбро қабул кардан чӣ гуна бо суръат ҷониби дарвозаи рақиб ҳаракат мекунад. чизе ки ҳаргиз Салоҳ дар хусусаш сухан гуфтан намехоҳад, ин суҳбат дар мавриди наздиконаш аст. тавре ӯ мегӯяд ман ба наздиконам муҳаббати зиёд дорам, намехоҳам ки шахсияти онҳо расонаӣ шавад. дар Флоренсияи Италия питсаеро омода менамоянд ки номаш ба мизоҷон чунин муаррифӣ мешавад: питсаи Салоҳ. нафароне ки ин питсаро омода карданд иброз доштанд ки маҳз ба хотири бозингари мисрӣ онро тайёр кардаанд ва харидорон низ аз он бисёр фармоиш медиҳанд. намедонам шумо бо ман ҳамфикр ҳастед ё на. бо омадани Салоҳ ба дастаи Ливерпул бисёр чизҳо тағйир ёфт. Салоҳ дар мавсими солҳои 2017 ва 2018 дар Премер-лигаи Англия бо 31 голи задааш беҳтарин нишонзан гардид ва маҳз бо талошҳои ӯ Ливерпул ба финали Лигаи Чемпионҳо роҳ ёфта ин ҷоизаи бузургро ба даст овард. талоши Салоҳ бо ҳамдастагонаш дар баробари Манчестер Сити барои қаҳрамонӣ дар Англия идома дорад ва имсол низ Салоҳ дар рӯйхати нишонзанҳои беҳтарин мавқеи хосаеро касб намудааст. то ин даври рақобатҳо бо 14 гол дар зинаи панҷуми нишонзанҳои чемпионати Англия қарор дорад ва дар Ливерпул аз ӯ умеди бисёр доранд.